салом апаҷон мешавад ки одам умуман шаҳват надошта боша хоҳиши ҳамхобагӣ нест тамоман. чаро баъзе одамҳо хоҳишҳои ҷинсӣ надоранд? Дар илм инро ҳамчун ба номи асексуал медонанд, вале ин мешавад асексуалҳо ҳамахел гӯем ки таваллуд мешаванд. Инҳо одамҳое ҳастанд ки умуман хоҳишҳои ҷинсӣ надоранд, ба он ниёз ҳам надоранд. Дар онҳо ҳамахел ҳисҳо пайдо намешавад умуман ва ин табиӣ ва муқаррарӣ аст. хоҳишҳои ҷинсӣ метавонад кам шавад аз ҳисоби ягон осебҳои равонӣ. пас аз таваллуд то як муддати муайян занҳо ба ҳамин ҳолат дучор мешаванд. агар ягон ранҷишҳо яъне ки ягон проблемаҳои зиёд бо ҳамсар дошта бошед, ҳолатҳое ки вазнинанд дар зиндагии шумо, инҳо ҳам метавонанд таъсири худашонро албатта ки гузоранд. вале агар умуман хоҳиши ҷинсӣ набошад ва ин набуд ҳеҷ вақт, яъне ки аз давраи наврасӣ, гуна нафарҳо асексуаланд ва ин ҳолат ҳам муқаррарӣ аст.